салому алайкум дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. Аллакай, имрӯз дӯстони азиз, пресс-конфренсияи Хабиб ва Гэтжи баргузор хоҳад шуд. имрӯз ин ду варзишгар рӯбарӯ мешаванд ва шояд ҳатто каме сӯҳбат кунанд, аммо ин аниқ нест. Метавон гуфт ки конфренсия чандон дӯстона нахоҳад буд, зеро Гэтжи дар бораи Хабиб ҳар гуна чизҳои нохушро бидуни таваққуф гуфт. Пас биёед бубинем ки имрӯз чӣ мешавад. Хуб дӯстони азиз, имрӯз соати 16:00 ба вақти Москва ин конфренсия барпо шуд. Ҷастин Гетҷи дубора ба Хабиб Суханхои ноҷо мегӯяд. Ман намедонам ки ин ҳама воқеӣ аст ё Гэтҷи ба худ таваҷҷӯҳи ҳамаро ҷалб мекунад, аммо дар ҳар сурат ӯ аллакай оҳиста-оҳиста хатро убур мекунад. Хулоса дирӯз рӯзноманигор аз Гэтҷи пурсид ки ӯ Нисбати Хабиб ва хизматҳои ӯ дар вазни сабук чӣ гуна мепазирад, ки Ҷастин ба он хеле дағалона посух дод. биёед гӯш мекунем. Ман намедонам, вай ин титулро дар муҳориба бо эл яквинта ба даст овард. ин муҳорибаи ҳақиқӣ барои ба даст овардани титул набуд, барои ҳамин ин ба ҳисоб намеравад. вай Ҷастин Париев ва Конор Макгрегорро мағлуб кард. ду муҳориба бо онҳо ба маънои дастовардҳои таърихӣ давр задан душвор аст. охир ӯ дар як сол як маротиба дар беҳтарин ҳолат мубориза мебарад. вай ҳамчун яке аз бузургтарин муборизони таърих ба хотири рӯзҳои пирӯзӣ ба ёд хоҳад омад, гуфт Гэтжи. дар ҳақиқатам имрӯз дӯстони азиз, пресс-конфренсияи Хабиб Нурмагомедов бо Ҷастин Гетҷи барпо шуд. мо бошад видеои онро пешкаши шумо менамоем. бояд гуфт ки 24 октябр варзишгари рус Хабиб Нурмагомедов бо Ҷастин Гетҷи муҳориба хоҳанд кард, ки мо ба Хабиб Нурмагомедов муваффақиятро таманно мекунем.